Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, вай дафъа ман фаромӯш кардам ссилкаи интернет-магазини Тозона Партон. Анаҳози ссилкаро дар комментария прикрепит мекунам ва рақамҳои телефонро дар рӯи экран мемонам. Дар интернет-магазин Тозон ҳамагиҳо як бор харид мекунӣ, ду одама регистратсия мекунӣ, типа дар атоми. Лекин дар инҷа чӣ фоидаи калон дорад, ки дигар харид нест, документатсия нест ва инҷа ҳар як зина тӯҳфа дорад. Яъне ту як бор харид мекунӣ, ду каса регистратсия мекунӣ, 303 сомон дар картат обратно мегзарад. Баъдан одамот бо харид мекунанд, ду каси регистратсия мекунанд, ту соҳиби зинаҳо, яъне тӯҳфаҳо мешӣ. Ҳар як зина тӯҳфа дорад, дӯстои азиз. Ай чӣ сар мешавад, ай пул сар мешавад, то капилкаву духиву телефон, телевизор ва ҳама тӯҳфаҳои арзишмандаш, хона, мошин ва сафари ҳаҷ. Ҳамагӣ ба як харид ду одам овардан, ту метавонӣ соҳиби ҳамин чизо шавӣ. Агар ҳама одамотам як бори харид кунанд, дутаи одам биёранд. Рақамҳо дар рӯи экрана, ссилка дар комментария прикрепит кардагия, ссилка интернет-магазин. Оиди кор подробно анами рақамҳо дар бинависе шуморо мефаҳмонанд. Фурсата аз даст натиҳед, тӯҳфаҳоро ҳатман соҳиб шавем. дӯстои азиз, чанд рӯз шуд пишаки мо гум шуда, точнее 3 рӯз намеёвемша, машам қазиқ шуда. Хабари нохушам ин ки пишаки мо гум шуда, намедонем куҷо рафта. пишти дар бисёр мебуромад, ба одамо нағз медиҳанд, хеле лолош мекарданд, ба фикр кати ягон кас рафтай сабой. Духтаро ма ёдам буромада, шумо дар нишон чим ҷой гирифтагӣ монам, манам хел духтаро нигоҳ кунед, якта ҷои хеле калон дорам, ҷое ки пешинем чақчақ мекунем. Инҷа давози мебел гирифтам дар кор. И пакета май хона овардам, календар малендар, чизои спитамем, бонк, дальше бо инаи хеле ҷо дорем. Инҷа меша ки ҷои дастшӯӣ кунем, уҷа уже ҷои дастшӯия худаш. Дута ҷо дорем, дута ҷои рӯшани хушрӯ барои кор кардан. ҳозир моне ки стол надорем, боромон дар замина диде. бисёро мегӯям куҷода шумо ина нигоҳ кунед. пишти ҳамеда церковь мо пеши заправка димонем, ҷода заправка кольцевой, иҷа мешава снисиёма, усу меша гипразем, иси мардон. Ки ҷои мо да ҷои распаковка кунӣ неста. Чи ина адреси мо чипта 11 4 айдумам накард, маша айдум гаштаса чия да иҷа духтарако пробники духиёай ма харидам единственный якум бор душанбеда чик шудашта. Ма тикток да медидам духиёи қимати 1000-2000 сомона, коли мумкин ки 1000 сомон қимат неста, мада қимат айда разлиф мефутам, фаҳмиди? Дар тикток, дар минс, дар ҷо ба мара мефурид, мекунам разлиф чӣ хел зурай, ҳама чи қаки мехари, чӣ мекунӣ, истифода мебарӣ. Ба Тоҷикистонда як духтарак дар фейсбук гуфт ки ман хеле кушоданиям, клиент пайдо мешуда бошам. Ман гуфтам кушо, тиктокро роиш кардам, ҳама гуфтам дар ҳама давлатҳо ҳастай разлиф, ами духӣ бикушо. Гуфтам короче чӣ мешава, мегири прибил мешава, гуфтам ҳастай харидор. баъд худам заказ кардам, овард кушод, хай чанд қашид, ду намуд духӣ заказ кардагим, Шанел 3 миллилитраш 75 сомон духтаро. баъд 90 сомони ҷигада Версачи, иҷада духтарда 90 сомон духияй. озир шакала мехӯри шапрем барои аъсоби случай ягон озир мебине ки дар 190 не 90 75 чанд меша, 165 сомда духия. озир ма шумо нишон медиҳам чанд қай. точкаи моро дея ҳама ҷо мо дар раҳчаҳай. Шанел 3 миллилитрай, иша 5 миллилитр. Ма гуфтам хай беста, и аввал Версачи заказ кардам 90 сомон. Ба гуфтам беста, гуфтам ба мегирам Шанел ябора бо ягон чи дига гирам ки барин попробовать кунен. Короче гуфтам хай майли, ака ё оригинал дух, ё дюти фри, дӯстои азиз.
البته میبینیم شونه اینا короче ایش 3 میلیلیتر ایش 5 میلیلیتر اونم خیلی مایده ولی بویشایم با فلاکونای 100 یورو باشه بخره تو عزیز با فکر شما چند پشیک میشیده باشه 3 میلیلیتر اویرسا چشم بیدیم چه بود بور خیلی نمیخواد است عزیز ایران ما پروبا گرفتم بیزنسی زورا ایران магазини 10 сумай тури 2 чинки омадам ира бинем ма инем хали штатив 60 сум хай камтар ба қувватрак ша ай ашан хардам да иҷа 10 сумай ба фикрам ҳамаи чи 10 сумай ира мегирам бисёр чизои даркорӣ дада иҷа оли хай нишон метам чи харидам ба духтаро на рӯпарои немҷаб дай толори мебел ҳама баъди рекламаи тури 2 чинки омада ига любой намуд наушник любой намуд зарядник супер дӯстони азиз хай моли времена да чи ҳамин столи мо аз времена да инҷа видео кардастем духтаро нигоҳ кунед магазин 10 сумай тури 2 чин гуфтагӣ ман чӣ харидам ҳама чизи даркорӣ гуфтум тонку штатив 10 сум маша ак ранги ини химо нестай гирифтаги умона 10 сум ирам ҷамо баъд ина хеле килонка бовар мекунед саат бор мехарам калон қадаш мекунам бароям чой хирида було каравот гуфтум биё харам яч 5 суми ду табдай бо да магазин 10 сума чиз 5 сумарам будай чизи 2.5 сумарам будай диги ташон ба бегай мебарем юра баъд чи харидам ана хеле торташ 10 сум 2.5 суми коробка харидам дилафруз бокс каданяй да каникулы бизнес каданяй сладкий бокс мекуна барои духтаро короче мефрухтай бизнесмен аҳоли бизнес каданяй да инстаграмш е полора шуда да кожа чекинштай анам хали духтаро пакетикча бокс барои борои худам мебахши соҳибушон биёд да пакет барам ина чанд сум 50 сум да инҷа да 50 сум да 4 10 сум 4 10 сум боша чанда мешава боз мебинем дӯстои азиз бойни лак 10 сум ҳама чи 10 сум айнаи бо 4 10 сум буд пакетико уна 2 10 сум короче адам хеле дӯстои азиз ам хеле магазини чи хейр рафтем хай дӯстои азиз омадем ягон чи хӯрем да сиёма бабрем ва ёра бине ҳама магазине ки бози чои зур дора нархошам зурай дӯстои азиз великоша бине бошино шави ана хулоса ай ҷои точкаи мо то сиёма як остановка раҳай пиёда мо меёем ак ба моз бояд саховат бурем дӯсто бо қатъи ҳарчаи каникулай саховатам самсош ба мазза буд не дуруш дӯстои азиз ҳичи дурида ҳичи нестай 5 сомон и ба мазза буд уже маълума ки дига кас пухтастай фигурашам дигаштай дуруншам пустой ғори пурпиёз азиз бо мо саховат омадем тарафи канабозор аҷара бине чи хештай болош гирифтен чи хештай ки вообще дига хештай кушод шудай рӯшан шудай азиз ирӯз зодрӯзи исфандиёра мо рафтем гаштем онҷа чи ҷот омадем к на бозор даромадем мара ягон силаж гуфтем арзонтар меем ки хок меоя арзон агиҷиё ҳичи наёфтем биромадем ауда ҳами 500 сум дига мони чӣ бухарӣ науш